Раҳим Продакшн. Соҳибхона! О, соҳибхона! Биё, братчика. Ассалому алайкум. Барои кобута. Фанда филмон бигзар. Соҳиби пули бисёр шеб. Ассалому алайкум, янга. Назар хубе, салом хубе, янга. Назар, натарс, янга ҷон. Мо аксия дорем, бизнес, назмарамад, янга ҷон, хона хита. Ҳамча хона хита, янга ҷон. Янга ҷон, ина нигоҳ кун. Ина, ина янга. Янга ҷон, янга ҷон, сару сима наша. Аксия, пылесосои нав дорем. Ина, ман ин Тоҷикистон нав. Дига Тоҷикистон омадага. Ох, ман вақте хали шумо надорам, ман як ҷо меҳмонӣ фарёд кардам, рафтаистам. Як ҷо вақта бисёра мегирам, як минута, инами худиш ҳозир ҳами фрас мекаша мегира. Мекаша мегира инами, инами мекаша мегира. Пылесос ай дига Тоҷикистон омадаги, ай дига Тоҷикистон. Мекаша мегира, инами пылесос мекаша мегира, як минута мекаша мегира пору. Эй, ҳечира намекаша, ира би. Чихе намекаша, сад мекаша. Эй, пылесос андаманда мекаша, фрт мекаша мегира. Намекаша, биги тазира тоза. Чихе намекаша, охи мекаша ҳами. Мекаша. Мекаша. О, сад ку ҳамира тоза карда кашиданаша ку исбот ку хай. Ку исбот ку. Ина омадана гудакоям. Ҳоз мерам буго, чата бес бугам. Янга ҷон, ҳами 100% ҳамира мекаша. Намекаша. Чихе ин ҳами пылесос фиртас мекунад, мегира. Намекаша, гуфтам намекаша. Э, бовар ки мекаша. Агар накаша чӣ? Агар накаша? Ҳа. Инами шогирд пул мехӯрад, дона ба дона мера мехӯрад. Шогирда? Реклама. Агар накашид ман мехӯрам. Мехӯра инами, тамом. Чока мехари, янга ҷон? Ҳозир як дам ҳаминҷа бестен. Куҷо рафти, янга? Ҳозир як минут бестен, ман салата биёрам. О, чуро салат, янга? Охи пылесос худиш мекаша мира. Салат чӣ дар кора? Пылесосот намекаша. Бе ман салата биёрам, салат кати бихӯра. Исбот ки чихе намекаша? Та куҷо медонӣ? Ҳамин пылесоси мо ҳамира намекаша. Чихе исбот мекунӣ? Исбот кунам, а? Э, акаи содаме. Ҳамин маҳаллаи мода як ҳафта шид свет нестай. Сайёраҷон, лабай, ҳамин як гапа гуфтаним та. Бугу. Кимада мисол ҳам дӯстӣ, ҳам дугонаи ҷонӣ барои ҳамоқа фаҳмонданам дар кораи шумода. Дафш ҳами либосота напӯш, намезебата, духтарӣ намезеба ин пӯшоки. Чуба? Ба худо ҳами қишлоқда мерем, кӯчада мегардем, ҳама мара мега ки и шутай кавалертай мега, мара механданд. Охи Зараҷо, агар ман ҳамин либоси ҳамхелира напӯшум ку, худ ман нороҳат ҳис мекунам. Чӣ хеле ки шумо ҳамиёра мепӯшед ку, ман ҳамин ранги шумо охи. Не, охи Сайёраҷон, ҳамин пӯшоки тоҷикӣ буд дига ҳай охи. Охи мефаҳмам. Хай биё бирем пӯшоки тоҷикит кунам. Қарат кард? Не, қарм накарда, чӣ ба? Хай шаҳрда медонам мепӯшанд, қишлоқда э ҷои хеле либосо нестай охи. Хай мефаҳмидам, фаҳмидам, медонам, медонам. Гап та гап зан, чӣ гуфтай сабдӣ? Сайёраҷон, ҳамин я бачакати гап мезанам, охирӣ дорам. Баъд яъне 2-3 рӯз пас. Баъд хай нарафтам, намедонам чӣ хеле гап мезанам. Ба ман рафтам, чӣ гап занам? Чӣ хеле чӣ гап занӣ? Хай бо шумо шаҳрда духтаракҳои цеце чӣ хеле хай ишқу ишқира дида омадагӣ, я чи ним чира медонед. Мо хай нагаштем духтаракҳои қишлоқ. Ягон ягон чи саветам те, ма рафтам я гула ягон чи падарка биёра, ба ма чӣ мегум охи? Хай Зараҷон, агар гултон овар, медонӣ чӣ мегиш? Мегӯй ки Асалҷон, шумо худтон гуле, чӣ дар кор гул? Хеле мегӯям? Ҳо, Зараҷон. Хай биё бинем, ага не? Оши тупа тайёр шидай. Абета кунем, баъд бодал шида. Биё бирем ки ман гушна мондам. Эй, эй хуши, эй хушмурод. Чӣ кори кардагин? Ошиқӣ, ошиқӣ, хайна дили духтара ёфтӣ. Ина мулоқотгоҳ свидания файрод кардӣ. Дар гирдат задӣ свидания, ино духтаоли омад. Пул дар кисат нест, надорӣ пул. Гул бурдан дар кор, чӣ бурдан дар кор духтада. Ана пул надорӣ, гул 30-40 сум шида. Ай ба и дасти худ рафтан. Хонаро тагу боло кардам, им я партуфли ёфтум. Е духтар чо мекунад дар қишлоқ дар говло? Чӣ кор кунам? Неки анами варианти хуб. Ёфтум. Мурғҷон, илтимос, оҳиста напрон. Ма тара дами. Ҳадарат на, ҳадаринга. Ҳадаринга на. Хап, хап, хап. Оҳиста напрон. Оҳиста напрон. Бо ҳамсоя. Там, там, бигӣ. Тез бирам ки бо ҳамсоя дарак манам ё шарманда. Э, барвақти бад омадам, чун и бачаи гуфтагӣ наёмад ку. Хонашон раи дурдай мумкин. Ай киҷо омадеста бошад? Ассалому алайкум. Атай хола, нағзе, хубе. Мебахшед, камтарак дер кардам. Якде чӣ гуфтам, аки дасти холӣ наём, якум свидания, як чизактон гирифтам. Ана бароям дер кардам. Нағзе. Соягия кахе ҳаво салқине чина. Бишне иҷада, бишне. Дар духтари хола ҷонуме. Дигар чӣ хел? Нағз. Шумо чӣ хелен, соза? Не, шашигири худо. Хай, медонӣ ку ман серкор, қафои кор, бори зиндагӣ. Бачаи деҳқон, ман дар хона шита наметонам. Мегум ягон касая ҳамсоя ҳамсоя набина бо. Э, ва ё амена те ё гудакои ам ҳамсоя. Ҳамаш дасти худам дар лаҷон шуд дасти худам. Я ҳай мегум гӯшонаво мекашем онҷа тамом. Хона шумо дура қадер кардем. Не, дура наздикӣ даю. Ака гуфтам ки яде туфак гирифтам. И бача ҳамсоя. Зе ту вай мушта дама бигӣ? Ай, ман дар ин кӯча вес дорум, ай, любой гудак гап ман мегира. Медонӣ да тавозун ки инам дар любой ра инам гудакҳои смишка мефурӯшам ку муш қати мезанам мерам бин гуфтам наметавонам. Ана ҳозир ман ҷони ширин таим сояк як мефорад бира жарковш мехӯрӣ мехӯрӣ чӣ коре мекунӣ бикӯ кори худат. Чира? Ана ин тӯҳфаи ман. Охи ҷон? Маъқул нашӣ? Не маъқул ҷону. Охи шумо худтон мурғен. Мурғ чӣ лозим? Чӣ? Э рӯз бегаҳ шидаг ма ширма нафурӯхтум ку. Э вой, чӣ кор кунам ман? Диги, диги, ниги, барачаи ма ози шир меове. Э худоя, ягон кас меомада бошад. Ҳамирам буфурӯшум бабураме. Ана як кас омадеста ба фикрам, ами ширхарай ба фикрам. Биё шири хушрай, биё. Шири ғавс хушрай, ов надорад хушрай, биё. Хубе, шир доре? Шир дорем, бачаҷон, биё. Э хола, и бараи ман сағира чашм мурда. Шир метиша? О, шириш метам. И сағира ира биё қахшира. Инами ҳоли овардем, биё шом шидай, ман мерам, биё. Аз он мети ба? О, биё бачаҷон, биё. Инами шириш метам. Шири тоза? Шири тоза, ов надора, ғавси хушрӯай, биё. И шири ча? Шири худам, бачам. Шири шумо? О, бачаҷон, шири худмай. Хола шух метои. Мегум аниқ шири хита. О, бачаҷон, биё. Агар не ман шира намехарам. Барои чӣ охи шири хушрӯай, ғавси хушрӯай? Холаҷон, ман дар шири худ дар кор нест, ман дар шири гов дар кора. Чӣ? Rahim Production.